28 август дар шаҳри Душанбе Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Композит Т.А-ро ифтитоҳ намуданд. Бунёди корхона дар партави сиёсати хиратмандонаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ноил гардидан ба ҳадафҳои олии стратегии мамлакат, санъатикунонӣ бо суръати кишвар ба роҳ монда шудааст. Ёдовар мешавем ки 17 сентябри соли 2019 Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маҳаллаи чортепаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо гузоштани санги асос ба бунёди корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикии Композит Т.А оғози расмӣ бахшида буданд. Дар корхона зиёда аз 150 нафар бо ҷои кории доимӣ таъмин шуда, дар як сол то 150 километр қубурҳои худрашон гуногуни аз 300 то 3000 миллиметра истеҳсол мекунанд. Истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ бори аввал дар кишвар ба роҳ монда мешавад. Дар хатои истеҳсоли корхона зиёда аз 14 намуди дастгоҳ таҷҳизоти нави замонавӣ насб гардида барои истеҳсоли қубурҳои шишапластикии қудрашон аз 300 мм то 3000 мм ки дар самтҳои обтаъминкунии системаи коррезии, обёрӣ ва ғайре истифода бурда мешаванд пешбинӣ гардидааст. Иқтидори солонаи корхона 150 км қубурҳои шишапластикии қудрашон гуногун мебошад. ба бунёд гардидани корхонаи мазкур зиёда аз 150 нафар шаҳрвандони кишварамон ба ҷойҳои кори доимӣ ва маоши сазовор таъмин карда мешаванд. миннатдорӣ ба поёни худро ба Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои муҳайё намудани шароитҳои мусоид дар кишвари азизамон иброз менамоем ва қайд менамоям ки чунин шароитҳо моро водор месозад ки тамоми кӯшиши ғайратамонро баҳри ободу зебо намудани кишвари азизамон равона намоем. маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда, баробари таъмини кишвар содироти он ба хориҷи мамлакат низ ба роҳ монда мешавад. масъалаи таъминоти аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ ва санитария яке аз масъалаҳои мубрам на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар дигар кишварҳо ба шумор рафта дар ҳадафҳои рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҳадафи шашум дарҷ гардидааст. тибқи стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 яке аз афзалиятҳои ҳукумати кишвар дар самти рушди сармояи инсонӣ ин ташаккули муҳити мусоид барои зиндагӣ аз ҷумла ба воситаи дастрасии аҳолӣ ба шабакаҳои таъминоти оби нӯшокӣ ва санитария мебошад. ҳамасолат дар ҷумҳурӣ лоиҳаҳои бузург дар соҳаи таъминоти аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ, обёрии заминҳо ва корезӣ ки аз сарчашмаҳои гуногун аз ҷумла аз ҳисоби буҷети давлатӣ, грантҳо ва ё дигар қарзҳо маблағгузорӣ мегарданд, татбиқ мешаванд. қубурҳое ки ҳангоми амалинамоии лоиҳаҳои мазкур истифода мешаванд, асосан аз хориҷи кишвар харидорӣ мегарданд ки бо дар назардошти арзиши таҳвил ба маротиб гаронтар ва боиси берун рафтани асъори хориҷӣ мешавад. бо дар назардошти рушди устувори иқтисодиёти мамлакат, васеъшавии шаҳру ноҳияҳо, зарурати аввалиндараҷа ба азналсозӣ, инчунин барқароркунии шабакаҳои таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ, бунёди шабакаҳои обу корезӣ, илова бар ин таъминоти майдонҳои кишоварзӣ бо об ба воситаи пойгоҳҳои обкашӣ ба миён меояд. аз ин рӯ ширкат бо дар назардошти асоснокунии техникӣ, иқтисодӣ ҷиҳати сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ иқдом гирифта, онро ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ва сифати баланд сохта ба истифода дода шуд. корхонаи муштараки истеҳсоли қубурҳои шишапластикии Композит Т.А корхонаи муштарак байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва яке аз ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии Озарбойҷон аз Композит мебошад. дар корхона дар нақша гирифта шудааст ки бо дар назардошти таҷҳизотҳое ки аз кишварҳои Аврупо дастрас карда шуданд зиёда аз 20 намуд қубурҳои гуногун истеҳсол карда шавад. истифодабари қубурҳои мазкур дар қариб ки тамоми самтҳо вобаста ба таъминоти об истифода бурда мешаванд, шуруъ аз таъминот бо оби ошомиданӣ ба аҳолӣ ва инчунин корезӣ ва таъмини соҳаи кишоварзӣ бо об истифода бурда мешаванд. қубурҳои мазкур солҳои тӯлонӣ аст ки дар кишварҳои Аврупо истифода шудани он ба роҳ монда шудааст ва айни замон дар ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин корхонаи ба кор андохта шуд ки бо дар назардошти технологияҳои муосир
чунин маҳсулотро истеҳсол менамояд. боиси қайд аст ки дар корхона имконият ҳаст ки дар оянда дигар намуди маҳсулотҳо аз маҳсулоти композитӣ низ истеҳсол карда шавад. боиси хушнудист ки дар арафаи ҷашнгирии яке аз ҷашнҳои бузурги давлатӣ, яъне 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи қубурҳои шишапластикии Композит Т.А ифтитоҳ гардид ва мо вазифа дорем ки тамоми саъю кӯшиши худро баҳри татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти саноатикунонӣ ва таъмини аҳолии кишвар бо ҷойҳои корӣ ва шуғли пурмаҳсул махсусан равона намоем. аз ин рӯ ширкат бо дар назардошти асоснокунии техникии иқтисодӣ ҷиҳати сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ иқдом гирифта онро ҷавобгӯ ба талаботи байналмилалӣ ва сифати баланд сохта ба истифода дод. боиси тазаккур аст ки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Композит Т.А корхонаи муштарак буда дар ҳамкорӣ бо яке аз ширкатҳои бонуфузи озарбойҷонӣ аз Композит таъсис дода шудааст. корхона тасмим гирифтааст ки дар муҳлатҳои наздиктарин мутахассисони маҳаллиро тайёр кунанд ки минбаъд маҳсулоти корхонаро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ истеҳсол намоянд. таҳлилҳо нишон доданд ки истифодаи қубурҳои шишапластикӣ ҳангоми истеҳсоли он дар дохили кишвар аз лиҳози иқтисодӣ манфиатовар мебошад. қубурҳои мазкур новобаста аз дарозӣ ва ҳаҷм хеле сабук буда аз лиҳози насбнамоӣ ва истифодабарӣ хеле сода ва осон аст. инчунин қубурҳои шишапластикӣ ба фишори баланд тобовар буда оташбардор мебошад. барои истеҳсоли қубурҳо асосан маҳсулоти қуми кварсӣ, нахи шишагин ва қатрон истифода мегардад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон конҳои қуми кварсӣ хеле зиёд ба назар расида истифодаи васеъи ин намунаи ашёи хом аз дохили кишвар ба нақша гирифта шудааст. дигар намуди ашёи хом то пайдо намудани манбаи дохилӣ аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад. миннатдории худро ба ҳукумати кишвар ва бевосита ба пешвои муаззами миллат баён намоям ки имрӯз ин корхона ифтитоҳ гардид ва мо ҷавонон дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷои кор таъмин гардидаем. мутахассисони маҳаллӣ аз ҷониби шарикони рушд бозомӯзӣ шуда мо имрӯз метавонем қубурҳои шишапластикиро истеҳсол намоем.